Салом алейкум дӯстон, директи ман пур аз нақлҳои шумо шудааст. Яке аз писарбачаҳони тоҷик менависонад, ки салом апаҷон, ман айни ҳол дар Хитой таҳсил дорам. Пеш аз Хитой рафтан як духтареро хело нағз медидам. Вай ҳам маро нағз медид. Ман назди модараш рафта чизе ки чӣ дили нияте доштам гуфтам ва гуфтам, ки баъд аз хатми донишгоҳ худо хоҳад оиладор мехоҳам шавам бо духтари шумо. Модарашон розӣ шуданд. Баъд аз 2 моҳе, ки ман ба Хитой рафтам, духтар оиладор шуд бо як марде, ки умуман намешинохт. Модараш ишқу ошиқии моро нигоҳ накарда духтарашро оиладор кард. Баъд аз як ҳафта духтараш аз хонаи шавҳараш мегурезад. Ӯро маҷбурӣ ба хонаи шавҳараш роӣ мекунанд. Баъд дар охир духтар ба худкушӣ даст мезанад, худро салма мезанад. Ман ӯ духтарро то ҳол нағз мебинам. Апаҷон, ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Илтимос дар саҳифаи худатон гузоред ҳамин наворро. Бигӯед, ки модарон агар духтарони шумо ягон касро нағз бинанд, сахт нағз бинанд ва аз шумо хоҳиш кунанд, ки бо ҳамон мард ӯро оиладор кунанд, ҳамин корро бикунед. Чунки чӣ хел мебинед, духтареро, ки ман нағз медидам, вардошт накард бо як марди бегона зиндагӣ кардан. Хоб, ба ҳамин навори ман тамом мешавад. Шумо фикрҳои худро нависед. Дар ҳамин мавзӯъ чӣ фикр доред? Ҳатман дар комментария фикри худро нависед. Саломат бошед то навори нав.